Assalomu alaykum. Man Qosimov Abdunabiy هستم. доценти кафедраи системи автоматикунонда шудаи идоракунии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Академияи Муҳаммадҷон Осимӣ мебошам. омӯзиши фанни асосҳои барномасозӣ дар вебинетро давом медиҳем. дар ин видеонавор омӯзиши мавзӯи нӯҳумро оғоз мекунем ва дар ин ҷо дар мавзӯи нӯҳум оиди нишондоди идоракунии дулуб гуфта мегузарем ва бояд пеш аз он ки мавзӯъро оғоз кунем ман ҳамин нуқтаро бояд қайд намоям ки барои он ки ба забони барномасозиро шумо хуб аз худ намоед, хуб ёд гиред, ҳатман шумо барномарезӣ карданатон даркор аст, барномасозӣ карданатон лозим аст ва яъне тарафи амалии корро бисёртар гузаронед. Яъне амалӣ ҳар як мавзӯъҳои омӯхтаи худро ҳатман ба таври амалӣ ба таври кор нависед ва натиҷаашро бинед. Баъдан ҳатман забони барномасозиро ёд мегиред. Не шумо омӯзиши забони барномасозиятон хеле суст ва душвор мешавад. яъне чӣ будааст? Барномасозиро танҳо бо барномасозӣ ёд мегиред. нишондоди идоракунии ду луб яъне оператори сиклии ду луб аз чунин фармонҳо иборат мешавад. мо имрӯз гуфта мегузарем. нақшаи дарс сиклии шартнок, яъне ҳамин оператори ду лубро сикли дар дарсҳои гузашта мо оиди сикли for each гуфта гузашта будем. For each ва for. анакнун дар ин ҷо бошад оператори яъне сиклии ду луб, ду while, ду until loop, ду while loop ва ду loop. While ва ду loop, until ва ду loop гуфта мегузарем ки инҳо алгоритмҳои такроршаванда ё сикл ё даврӣ ё ташкили такроршавӣ меноманд. нишондоди exit-do ва continue-do, яъне ки миқдори такроршавиш, қатъи маҷбурии сикл, гузариш ба даври дигарро ҳамин фармонҳо нишон медиҳад. яъне чӣ будааст? дар ин ҷо оператори do while яъне do loop ба мо дар баъзе ҳолатҳо ҳамин do while loop, ҳамин do loop-ро сикли беохир низ мегӯянд. сикли ки беохир меноманд. хондан аз ҳамин китобҳо, саҳифаи китобҳо хондан намоед ва дониши худро сайқал диҳед. мана мисоли оператори do loop оварда шудааст дар ин ҷо. дар ин ҷо do while ана ин коди барнома дар Visual Basic аст. do loop китоб истифода мешавад. do while натиҷа ин тағйирёбанда аст. хурд ё баробари 100 будан. яъне ҳамин шарта аз боло натиҷа мисол 1 омада истодааст мегирад. 100 аз 1 калон аст. ҳамин do loop охири сикл инҷа ҳаст. луп аст. бо луп сиклро маҳкам мекунем. акнун сикл то он даме давр мезанад ки ҳамин шарти мондаи мо true бошад. яъне ки шарти мондаи мо ҳам бошад. агар шарти мондаи мо ҳам бошад, сикл давр зада мегирад. агар шарти мондаи мо небошад, аз сикл мебурад, баъд программа кори худашро чикор мекунад? қатъ мекунад, яъне ба анҷом мерасонад. давоми кодро мебинад. ана дар ин ҷо нигоҳ карда истодем ки натиҷа 100 аз натиҷа калон аст. дохили сикл ба медаро натиҷа баробари натиҷа зарби 3, ҳисоби ҳосили зарби 90 ба 3 ба 3 зарб мекунад. бо мебиёд 100 аз 3 калон аст. бо ба 3 9 мешавад. ҳамихел то он даме ки 100 аз ҳамин натиҷа калон буда нашад. аз 100 ки калон шуд,
натиҷа сикл ба охир мекунад. Мана ба намуди блоксхемавӣ нишон дода шудааст, ки мебиёд нуқтаи гиреҳ як ҳамроҳ кардан, месанҷад нуқтаи гиреҳи қарор, натиҷа, 3 карат зиёд кардани қимати натиҷа, 3 бо мебиёд шарт, ҳамихел ба нишондоди натиҷа баробар натиҷа мутобиқат мекунад. Амал натиҷа агар калон аз 100 шавад, программа ба аз ҳамин сикл мебуроду давом меёбад ба охир. мо якчанд намудҳоро доро ҳаст ҳамин Visual Basic. Дар забони Visual Basic мо якчанд намуди ду лупро доро мебошад, ки мо фарқати онҳоро ҳозир дар ҳамин код дида мебароем. Do loop until, do until loop, do loop while, do while loop. Ана 4 намуд ё do loop-и холӣ ҳам ҳаст. холиш ҳам ҳаст. Аммо инҷа чӣ хел будааст? Do loop until нишондодҳо программ дар инҷа коди барномаҳо мебиёяд. Do loop until шарт мебиёд нишондодҳо шартта мебинад агар false бошад, яъне do loop until шарти гузоштаамо false бошад, значит кор мекунад ин сикл. аз чӣ будааст? Агар шарти мондаи мо false бошад, ин кор мекунад. шарти мондаи мо false бошад. ҳана мебинад нишондод шарта мебинад false ки ҳаст, кор кардан мегирад, шарт true ки шуд, программа кори худро тамом мекунад. Мана дар инҷо фаҳмонида дода истодааст, ки коди танаи сикл иҷро шуда, шарт санҷида мешавад, такроршавӣ давом ёфта мегирад то натиҷаи санҷиши шарт true нашавад. Сикл новобаста аз шарт ақаллан як бор иҷро мешавад. Яъне ки ҳамин шарт ҳаст ё не, коди барнома мебиёд. Мана беред аз боло аз блоксхема аз код нигоҳ кунед, ки вақте ки аз боло омад мебиёд нишондодҳо кор мекунад, баъд шарта мебинад. мана дохили сикл ба даромад, кор кардам, баъд шарта мебинад. Шарт false бошад, кор мекунад, далши небошад true. инҷа ҳамихел кор мекунад. Баъд do until бошад. аз do loop until бо чӣ фарқ мекунад? Do until шарт нишондодҳо loop, яъне мебиёд шартро мебинад false бошад, баъд дохили сикл. ин аз do loop until бо он фарқ мекунад, ки ягон маротиба сикл то шарт иҷро нашавад, сикл кор намекунад. хоб намуди дигарро мебинем. Do loop while будааст. ин аз until бо он фарқ мекунад, ки do loop while аз do until бо он фарқ мекунад, ки шарти гузошта шуда чӣ бошад? True бошад. Until бошад false буд. инҷа шарти гузошта шуда true ҳам бошад, баъд сикл кор мекунад. Небошад, сикл кор намекунаду ба охир меравад. коди танаи сикл иҷро шуда, шарт санҷида мешавад. Такроршавӣ давом ёфта мегирад то натиҷаи санҷиши шарт false нашавад. Сикл новобаста аз шарт ақаллан як бор иҷро мешавад гуфта, мана ба намуди матн ман инҷа навиштам, ки шумо хонда бо фаҳмед ки чӣ гап аст. Do while loop, do loop while як бор иҷро мешудааст. Do while бошад ҳамин монанд аст, фақат аввал шарт мебинад, баъд дохили сикл бимедорад, ки шарти гузоштаи мо албатта ки чӣ бошад? Агар true бошад, баъд сикл давом ёфта мегирад. Не, сикл корашро давом намедиҳад. мана акнун мисоли истифодаи do loop. ҳадди болоиш. ҳадди болоӣ, мана дар инҷо як мисол оварда шудааст, ки ҳадди болоӣ ба инҷо рақам дохил мекунем, дидан мо ба ададҳои тоқа мебуровардааст ба list box. вақте ки диданро пахш кардем, то ин ҳадди болоиш чанд? То 10, то 100 агар гӯем, ададҳои тоқро то адади 100 мебуровардем. масъалаи шарташ ҳамихел аст. ҳамин масъала чунин кор мекунад. акнун мана нигоҳ мекунем, ки кодаш чӣ хел аст. коди ҳамин ҳозир масъалаи дидаи мо чӣ хел будааст. батанро клик мекунем. инкоси ададҳои тоқ аз 1 то адади истифодашон.
dim limit as integer null. Yani yakta تقریبا لیمیت اعلام کرده شدیم که تیپش اینتجر حد بالای معین کرده استفاده شونده معین کرده استفاده برنده اکنون دیم کانتر یعنی که شوچک یعنی حساب کنک یک تو میمونیم از اینتجر تیپش اینتجر بود از یک سر کرده همین لیست باکس اول تازه میکند هر باره که باتن رو پخش کنیم لیست باکس تازه کرده شود چی که با بالای نتیجه بودگی با همراه کردن نگیرد نه لیست باکس آیتم شکلی حکمی لیست باکس بعد تکست باکس با چی نوشتیم با اینتجر با واسطه پارس میگرداند و لیمیت میبخشد تا از 10 موندیم 10 رو با لیمیت میبخشد لیست باکس عدد های تا همراه میکند با لیست باکس بعد من سیکلی امروزی ما درسی ما که دو وایل است با واسطه دو وایل کانتر یک سازی با لیمیت امون مثال 10 مونده ای ما دا از یک کلان است ها من اینجا میدارد لیست باکس با همون کانتر جمع میکنند یک بعد دو جمع کردیم یک بود 3 شد زیاد شوی حساب کنیم 3 10 از 3 کلان است ها با دو جمع شد 5 7 9 و 9 11 میشد 10 11 کلان است نه سیکل کارش با پروگرام کارش را تمام انا مثال استفاده دیگری دو لوپ نرخ مبلغ پرداخت شده فایزی سالانه حساب اینجا حساب کرده شده ایستاده است و در اینجا کد همین برنامه را آورده شده است خب کد برنامه انا در نتیجه اجرایش exit 2 سیکل نواسته از شرط اساسیش بر وقت به اتمام میرسد دو until y برابر مینوس یک if اگر x از 0 خورد باشد then exit 2 x برابر ماس точка اسکوئر ت x x را از ریشه برآورده با x بخشیده شده اگر y برابر کلان از 0 باشد then exit 2 y برابر y پلس 3 اگر z برابر then exit 2 z برابر یعنی x تقسیم y از 9 برابر 9 شد یعنی همین سیکل تا اوندا دوام میرفت است که y اگر برابر مینوس 1 شد مینوس 1 شد مینوس 1 است y نه مثال این دو انتل چخل بود پیشتر از ما فهموندیم که اگر شرطی گذاشته شده فالس باشد این کار میکنه y برابر مینوس 1 است اگر فالس باشد سیکل کار کردن اگر ترو کی شد ها مینوس 1 شد سیکل این را برای چی بعضی حالت ها در آغاز درس من گفتم که سیکلی به آخر نیز مینامند برای اون که شرطی گذاشته شده ممکن که یگان وقت ترو نمیشد فقط فالس است مثال این کار اگر جاییم به وایل مانیم فقط شرطی گذاشته شده ممکن است که فقط ترو باشد یگان مراتبه فالس نمیشد از همین نقطه نظر سیکل چیکار میکند به آخر کار کردن میگیرد مثال استفاده exit 2 حساب پریمتر بسیار کنجه های منتظم از سه کنجه دو صحیحی حسابی داده شده یافته شود من حساب کرده شود انا صحیحی داده شده تصویر کرده شده است ما در درس گذشته آیدی تصویرها گفتیم چقدر تصویرها تصویر کرده میشوند در پیکچر باکس همون موضوع رو استفاده کرده و اینجا ما تصویرش را نیست استفاده کرد ساخته استادیم من گرافیکس کردیم با فرمان گرافیکس در اینجا کد برنامه آورده می شود کد برنامه که همون مسئله رو حل می کند در وقتی اجرا شوی کانتینیو دو باشد فرمان کانتینیو از کلمه انگلیسی معنای چی رو میدهد دوام دادن دو سیکل دو یعنی سیکل نوابسته از موجودیت نشاندادها تا لوب و دور نوبتی دیگر میگذرد میبیند که نوابسته شرطی گذاشته شده اگر اجرا شد سیکل چکار میکند همون سطری دوامی سطری گذاشته شده را نمیبیند و
яку як бора чикор мекунад сикл ба давоми сикл мегузарад, яъне сикл давом ёфта мегирад, сикл кори худро давом додан мегирад. ана ба ин ҷо масъалаи зерин нигоҳ кунед ки истифодаи континю n баробари 100 n баробари 40 суммаи тақсимкунандаҳои ҷуфт ёфта шавад. ҳисоб тақсимкунандаҳои умумиш ҳамин би кадом тақсимкунандаи умумиро доро аст, тақсимкунандаҳои умумии ҷуфт будааст, яъне ҷуфте ки умуман истифода мешавад, ҳам ин ба ҳам ин ба. хуб, анакнун мисол дар ин ҷо натиҷаи коди ҳамин барнома оварда мешавад ки ҳамин натиҷаи коди ҳамин барнома ба чӣ баробар аст. батн кликаш, яъне ба батн клик кунем то пахш кунем чӣ ҳодиса мешудааст, чӣ ҳодиса мешавад. мана кодаш дар ин ҷо оварда шудааст. нишондоди try catch finally ин чиро дар назар дорад? ин фармони try catch finally кор бо хатогиҳо. дар дарсҳои гузашта мо гуфтем ки дар забони барномасозӣ се намуди хатогиҳо ба назар мерасанд. хатогиҳои синтаксисӣ, хатогиҳои мантиқӣ ва хатогиҳои runtime error мегӯянд дар вақти иҷроиши барнома ба амал меоянд. мисол хатогиҳои синтаксисӣ ба ҷои try мисол як эрашро мо мепартоем тай мешавад, ё умуман ҷои ҳарфҳоро иваз мекунем, мисол тир мисол менависем, ё CTA баъд инҷа мебиёд, баъд CH ин тараф мебиёд, эза ҷош ба са ва ғайро. ҳамин хел ин хатогиҳои синтаксисӣ мешавад. хатогиҳои мантиқӣ бошад, хатогиҳое ки ба барномасоз як масъала гузошта мешавад ва барномасоз масъаларо мумкин аз ё намефаҳмад ё хато мефаҳмад ва аз ҳамин нуқтаи назар хато масъаларо ҳал мекунад ки ин хатогии мантиқӣ аст. масъала гузоштагии одам як чизро мехоҳад, барномасоз дигар масъаларо ҳал кардааст. ва хатогӣ ва дар вақти иҷроиш try catch мегӯянд, дар вақти иҷроиши барнома пайдо мешавад. runtime error мегӯянд. runtime error дар вақти иҷроиши барнома хатогиҳо рух медиҳад ки ҳамин дар вақти иҷроиши барнома рух доданаш барои он ки аз барнома программа набурад, калимаи нишондоди try catch finally-ро истифода мекунад. яъне try ба инҷа коди барномаро менависем, агар барнома хатогӣ дод catch ана инҷа менависем, баъд агар try кор кард мебиёд finally инҷа коди навиштагиҳомо. агар барнома хатогӣ дод, албатта catch кор мекунад, кори программа ба охир мерасад. мисол мана мисоли оператори try дар ин ҷо оварда шудааст. мисол process гуфтем точка start, process точка start, яъне чӣ аст? мо гуфтем ки процессро ба кор даровардем. process точка start, процесс ба точка start гуфтем, ҳамин адресро ба кор сар додем. агар ҳамин адрес ба кор сар дода нашавад, чӣ мешавад? месседж бокс ба нашуд пайдо мешавад ки мегӯяд ки программа нашуд, яъне ба кор сар дода нашуд. ана мисоли дигар dim x as integer 5, dim y as integer 0, try яъне x 5 тақсими 0 ба мо агар мо 0 додам аллакай хатогӣ кӯшиш тақсим ба 0 шуда истода аст, хатогӣ медиҳад, натиҷа намебурад. вагарна чӣ кор кунад? ҳамин x label яка точка txt x-а чоп кунад. агар ҳамин шарт иҷро шуд, finally ин шарт мана инҷа text label яка точка txt x-ро чоп мекунад. чӣ будааст? try ва finally
як ҷоя кор мекарданд, яъне чӣ хел? Агар try кор кунад, финали низ кор мекунад. Catch бошад, ҳангоми хатогӣ додан catch кор мекунад, пункти catch. Ана бо мисол ман ба шумоё фаҳмондам, ки try, catch, финали чӣ хел кор мекардааст. Мана мисоли навбатӣ сумма ва миқдори рақамҳои адад. Адади бутуни n дода шудааст. Ана n калон аз 0 будааст. Сумма ва миқдори рақамҳои n ёфта шавад. Сумма рақамҳош. Адади бутуни n 421 дода шудааст. Сумма ва миқдори рақамҳои n суммаш 7 будааст ҳамина. Миқдора 3, яъне 4 ҷамъи 2 6, 6 ҷамъи 1 7 аст. Суммаи ҳамин адад. Миқдора 3 то аст. ҳалли ҳамин масъала дар ин ҷо оварда шудааст. Правит батона кликаш, ин коди барнома, мана ин ду лупкати ҳал карда истодем, тақсимот кати. Мана мисоли дигар бо оператори ду луп. Visual Studioро кушоед, элементҳои зеринро гузоред ва коди зеринро нависед, тафтиш кунед, ки коди барнома чӣ хел кор карда истодааст. Ин буд мавзӯи навбатии мо оиди оператори ду